Ассалому алайкум ва ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарое ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. Чӣ хеле ки дар аввали видео Мадина аэропорти Душанбе нашуд пересечени граница маълумот дод шумода. Аввал нарх навои самолёта гуфт ва баъдан ба мошин ҳастай бародарҳое ки роҳӣ мекунанд, метавонанд ки дар номерои худмон муроҷиат кунанд. Ва худмон дар аэропорти Жуковский 2 август қарор дорем. ва хостем ки бародарора дар пеши хитон пурсем ки билета чанд қай хардиянд ва проверка чӣ хелай. Салому алайкум бародар. Ва алайкум ассалом брат. Хуби тенҷи акаҷон? Шукри Худо раҳмат. Ай Жуковский куло парвоз дорӣ. Жуковский куло. Билета чанд қа харди ака? Билета 6800. 6800 чанд қа пеш ака? Ами гирифтем я соат пас рафикем. Проверка чӣ хелай ака? Проверка ягон гап нест тенҷика, ягон пирспос нест 100%. Гап мезанӣ. Тариф кунам. Де бародарои тоҷик, мана. Ҳама кора ами раҳмат амида. Ҳама каса боше. Боше ҳаматон дар роҳи сафед. Тамошомон мекарди ака? Абача да ҳама лайк, ҳам подписатсия, поделиться. Ҳамаш барои худ. Гап нест. Ҳама салом бошен, Бовар саломат. кунам билет гирифтеё не ака? Абача 100% ина пеш мунда. Ягон фикри бад накунед. Билета чанд қа хардабдӣ? Билета 7000. Розӣ хусат фоиз. Абача Ами 100%. бародар да подписаться кунед, лайк кабуҷ кунед, бародари честния билета бигиред, короче период. Подписаться кунед, дастгирӣ Там кунед. биёя пурсум билета худи чанд харди ака? 6500. 6500 Жуковский клуба. Беҳтар. Не биё ку ака хитам я пурсум. Худи чанд қа харди ака? 5900. 5900 бачи видварен додагиама. Хай иншалло ба хайра мегзара бо мебиёӣ. ва хай номеро ҳаста телефон мекунам баъзе ҳолатҳо бале успед намекунем нагам ҳамдигар фаҳмӣ боша хел гап зади ака. Салом алайкум акаҷон. Короче ака Абдулло билета гирифтем 100% боварнок ака ба там мерем. айхудом гирифтагӣ ака? О ака. Чанги харда буда? Ҳами саҳар гирифтем. Шашнима. Розӣ ёфӣ? Розим ака 1000 ама. Гап нест. Боше ҳаматон.